Бачаи қобилиятнок буд, донишу фаҳмиши ақлонаи расо дошт, муваффақият кор мекард, муваффақияту ёрш буд. Некиҳои зиндагӣ Худо насиб бояд мегашт, ки худ рӯзгор тола нашуду нагашт. Набошад, умед кард, умеду орзу кард. Хона андохта шуда буд, хай, хонаашо қариб буд шуда истодааст. Ина бачакума гуфта буд, тӯй мекунам. Ина як писарчаш дар академия мехонад, як дигараш дар Хитой. Хай, ба сабабҳои чӣ маълум гашта омадан. Хай, нагиш ина бо наздики мактабҳошон дарс чи сар мешавад. Хай, дига чӣ мехоҳ? Худо ҷоша ҷаннат кунад, авро шод бигардонам. Аз дига чӣ кор кунам? Дастми Худо дорем, Худо нигаҳбони.